این نمیشه میشود تموم. بیا بریم با خدا نمیش. شرکت سوفت سودا داروهایро пешниҳод мекунад ки барои зиёд кардани риш ва баровардани мӯи сар ва ҳамчунин барои бемории писари азу ва ба қувват кардани қувваи мардонагии бемории пӯст. доруҳо ба намуди капсула, алҳадая ва равғани сиёҳдона ки ба садҳо дард даво ҳастанд пешниҳод менамояд. доруҳои бца, протеин ва генерҳои софт савдо ба дарди шумо ҳатман даво мебахшанд. доставка ба ҳама шаҳрҳои русия аз 3 соат то 5 соат. аз номи канали Меҳробпуро салом фиристед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. телефонҳо барои тамос дар рӯи экран. инҷа нафари дигар дар зери видео менависад: чаро Гулнозабону актриса нашуданд, журналист нашуданд, духтур нашуданду маҳз пешаи овозхониро пеша карданд? ростиш и сарояндагӣ аз хурдӣ дар дили ман бисёр ҷо гирифта буд. ростиш аз хурдӣ амин сурудои Малика Саидоваро гӯш мекардам. мехостам аз хурдӣ мехостам ки сароянда шавам. ва билохира шидам. овозхониро пеша кардед. ташаккури зиёд тамошобинони азиз, ин нафар ба саволи худ ҷавоб гирифтанд ва саволи навбатиро аз YouTube канал ба шумо мехонем. тамошобинони азиз, инҷо як гурӯҳ мухлисони Гулнозабону менависанд ки саломи моро ҳатман ба Гулноза расонед, зеро ҳам садои хуб доранд, ҳам симои зебо доранд ва мо мехоҳем ки ҳамин саломномаи моро аз Федератсияи Русия ба он кас расонед. чӣ мегӯед ба ин мардуми ғариб? саломат бошанд, ғарибо зинда бошанд, ҳар ҷо бошанд, худованд нигаҳбонтон бошанд. ташаккури зиёд. агар Гулноза бо қадами қурбон дует сарояд, ман тамоми маблағу харҷу хароҷаташро пура аз кисаи худам сарф мекунам. ислом Розиқов менависад, мухлиси шумо дар зери YouTube канал. чӣ гуфтан мехоҳед? ташаккури зиёд бародари азиз. хай насиб худо хоҳад, иншоаллоҳ мехонем насиб. суруде ки шумо дер боз дӯсташ медоред, метавонед баҳри тамошобини мо 4 миса замзама кунед. همسایه دستی راستی مازر دارم، دو بچه قد بلندی قدرست دارم، یک بچه میده تر به من دل داده، یه نوی صف دلک میلی کلان تر داره، روی یار خال داره دانه دانه، روی یار خال داره دانه دانه. شدم عاشق که پیغامم رسانه، شدم عاشق به بهانه، شدم عاشق به بهانه، زی دردش میروم خانه به خانه، زی دردش میروم خانه به خانه. ташаккури зиёд, бисёрам садои ширин доштанд ва агар аз шумо хоҳиш кунем ки баҳри тамошобини мо дар чӣ ҷанре ки агар ки хоҳиш кунем ин нафар азодаш фикр мекунам ки мебароянд. Гулнозабону 3 клипи охири шуморо тамошо карда ошиқи зор шудам. барои расходи ин қадар клипҳои рангоранг маблағи муфтро аз куҷо меёбед? ташаккури зиёд бародари азиз. хай меҳнат мекунем, кӯшиш мекунем, хай коре мекунем ки биёбем бикунем. якбора 3 клипро пешниҳоди мухлисон кардан кори осон нест, маблағи калонро талаб мекунад. шумо ин маблағро аз куҷо пайдо кардед? توی معرکه‌ها میرم، شکرانه خدا. خیلی مهنت میکنم، این سوس میزنم، با سرود میکنم، مثلا کلیپ میکنم. راستش رو گوید، بیشتری عمر شما در خانه میگذرد یا که در توی معرکه ها؟ باور که خیلی توی معرکه ها رم خیلی در خانه نیستم نکی در خانه نیستم، اما راستش اما کودکارم به سری نمیبینیم. بهترین. Гулнозабону агар маблағи роҳгиро ва харҷу сарфи консертро пура ба гардан гирам, ба Москав омада баҳри мо муҳоҷирон консерт медиҳед? як гурӯҳ муҳоҷирон аз шаҳри Сочи. насиб бародари азиз, насиб иншаллоҳ. хай насиб мон боша мерем. яъне ки шумо розӣ ҳастед ки ба Москав рафта консерти худро? бале. шуморо мегӯянд бо яке аз сарояндаҳо ҷангӣ ҳастед. кист ин сароянда ки шумо ӯро чашми дидан надоред? ман ҳам хидухтаре ҳастам ки бовар куна дилкушод, ман ягон кас қати мақсад на бадӣ дорам, на бахилӣ дорам. я духтаре ҳастам ки ягон кас қати вай надорам.
нагум кас қатиам вай бадию ба хилиам надо аз миёни сарояндаҳо бештар бо кадом сарояндаҳо зуд зудвом мехӯред, дӯст ҳастед, акс доред? хай ҳамаш қативо мехӯрем ҳамаш қативо мехӯрем Гуфтед ки бисёр ба тӯи маъракаҳо мераваму аз ҳамон ҳисоб маблағ ба даст меорам. Агар ман зан гирам ба ноҳияи Файзобод омада, дар тӯи ман бо чӣ қадар маблағ мақсад маҳфили маро обод месозед? саломат бошӣ додари азиз хай худованд айтӯй бита не ки хай омаден соқ саломат хай пеш меен баъд аз наздикӣ гап мезанем ва мерем обод мекунем иншолло. Ташаккури зиёд. Як хоҳари азиз аз шаҳри Душанбе менависад ки ман манеҷаи давлатро зиёд дӯст медоштам ва якбора аз саҳна ғайб зад ва бо ҳамин нопадид шуд. Намедонам чӣ ҳолу ҳаво дорад, вале мехоҳам ки як чизи дигарро гӯям ки Гулноза Боно аз дафтари оҳангҳои манеҷаи давлат суруди замзама карда буд. Агар баҳри мо мухлисони манеҷа онро замзама мекард, бисёр хурсанд мешудем. метавонед дар ёдтон ҳаст чӣ суруд буд? ташаккури зиёд хоҳари азиз ман худман мухлиси манеҷаям бисёрам дӯсташ медорам бисёр хонуми хоксор албатта инсони хоксор ҳастанд ёри рафтагоҳ ёдат мекунам даст нораст дар чӣ ҳастӣ ту басе чӯ хасе қадрам намедонӣ вале ту барои ман касӣ шамъи хотир дар мазори хотират майл дорад боз барафрӯхтан зара зара оби ларӯҳи дилам мешавад пайдо зи пинҳон сӯхтан мешавад пайдо зи пинҳон сӯхтан. аҳсан мекунем тамошобини азиз. Бисёр як оҳанги шуниданӣ хондан ва аз дафтари эҷодҳои манеҷаи давлат. Тамошобинони азиз, ин буд барномаи ошкоро бо иштироки яке аз зебосанамҳои саҳнаи тоҷик Гулнози Толиб. ҳамон Гулнозе ки дар барномаи пешин меҳмони барномаи мо буд ва имрӯз анамон риштаи нангу номусро ба даст гирифта омадан то ба саволҳои шумо посух гӯям. чӣ гуфтан мехоҳед дар фароҷоми барнома? саломат бошен, зинда бошен мардуми тоҷик, зинда бошен. ҳар чӣ гуфтен нагуфтен, хуб гуфтен, ганда гуфтен, қабул. зинда бошен фақат. тамошобинони азиз, ин буд барномаи ошкоро бо иштироки меҳмони барнома Гулнози Толиб. баҳри шумо як хушхабарро мерасонам ки дар ин силкаи зер нигоҳ кунед, канали Гулнози Толиб аст ва шумо метавонед ки ба ин канал ворид шуда аз ҳама клипу сурудҳои ҷадиди хонум Гулноз бохабар шавед ва ҳамчунин баҳри шумо ғарибони азиз клипи ғариберо ба наздикӣ дар канали худ мегузоранд ва фикр мекунам ки тамошо мекунед ва хело ҳам ҳаловат мебаред. хайр.